салом алайкум бачаҳо. Кадомеда ки бачаҳо мошин дар кораи аз Европа дар номерои рӯи экран дар WhatsApp нависен, иншааллоҳ ки мехарем, роӣ мекунем то Тоҷикистона ай 20 рӯз то 40-45 рӯза мерасад. Наворора тамошо кунен, мошинора тамошо кунен, нархошона бинен, кадомеда мошин дар кораи абрашатса кунен. Машинایی که ما با سرشون اومدیم. زافیره Шаша. Обогрев сидений, дуду, бензин. Кожаный салон. Дигариш. 2400. Опес гуфта омадем ба сари ҳаме ки опес намдаи. Мошини мо 2006 232 000 пробег, дуду Космо. Касса. Любители ашка. $2000. Зафире дизель якымы 2006. Тауран 2005. Зафира 2004. $2010 $3000 $3900. Ай, кораж близко. Зафира ягаш бензин. И солашка на. Ах, как.